салом алейкум ба кулли тамошобинон ва ба ҳар як нафаре ки видеои моро алҳол тамошо карда истодааст. Бародаро, ин видеое ки ҳоди шумо тамошо карда истоден ягон нишон додани ягон чиз нестай ва бисёре аз шумо, яъне ки чӣ хеле ки бисёр хостен ҳам дар канали Telegram ва ҳам дар канали яъне мактаби блогери бисёр дар комментариҳо навистем ва дар Instagram мо бисёре бадхоҳиш кардем ки ака як гив сар бите ё ин ки конкурс ка ва ба ҳамин хотир ман интихоб кардам гива хубтараш, яъне барои чӣ? Агар ман ҳозир конкурс сар битам, по-любому на ҳамаи шумо метонед ки соҳиби туҳфа шавед, лекин ман обязательно ваъда додагиам ки конкурс мекунам, бесплатный конкурс мешавад ва ба ҳамин хотир аудитория камтар мошнастӣ шавад ва ман абишат мекунам ки конкурс чӣ хеле ки ман ваъда додам, фотоаппарат, камероҳое ки ҳастанд бесплатно байни шумо яъне бозида мемонам ва просто условиёш қиин нестай бародаро. Ба ҳамин хотир хоҳиш мекунем видеоро то охира тамошо кунем, фикри ақидаро ҳатман менависем дар комментария ва лайка фаромӯш накунем. Так что мегзарем, погнали. дӯстони азиз, мо имрӯз ростӣ бисёри бад хостем ва шуморам хостен ин чиза ки мо як гив сар будем. Яъне ки дар гиви мо чия бародаро? Ма дар гивам чӣ хеле ки абишат карда будам, дар чанд саволи шумо ҷавоб дода будам дар комментария ва дар эфиро ва дар дигараш. Яъне ки бародаро, ма дар ин гиве ки ҳозир пешкаши шумо мекунам бародаро, дар ин гив ма намегӯм ки ранги дигаро подписчик таъмин мекунам барои каналҳои шуморо, яъне ки ворид мекунам, ба хотире ки ҳар яктаи шумо обязательно медонед ки аудиторияи ма ҳоди дар кадом социалӣ рафтаистай ва чӣ хел дастгирӣ мекунам бачаҳо. Ба ҳамин хотир ман чӣ хел кадам метавонам дар гивам пешниҳод шумо да. Масалан, ма дар ҳамагӣ 30 спонсор дар коре ки спонсировать кунад ҳамин гиви мора. Фарқ надорад, то 30 одама ман метавонам қабул кунам бародаро дар гивам. Яъне ки дар гиви ма чӣ мешавад прямо? Масалан, то 30 яъне одаме ки барои иштирок мекунад дар ҳамин гив, 30 спонсор, ма дар онҷа чӣ кор карда метавонам дар гив? Метавонам ки монтажҳои каналҳои шумора бо сатҳи олӣ, яъне на ба телефон, балки ба компютер монтаж кунам видеоҳои шумора. Примерно тичен як моҳ фарқ надорад ки шумо чандта видео мекунед дар каналтон бародар. Бо диққат гӯш кунед, 30 рӯз, яъне як моҳ чанд видеое ки шумо дар каналтон мепартоед, ман метавонам ки дар муддати як моҳ ҳамон қадар таъмин кунам каналҳои шуморо ба видеотон. Ва дариҷа интихоб мекунед шумо ки шумо кадомша мехоҳед. Ман метавонам бо тичани як моҳ таъмин кунам тамоми дизайнҳои мошнасти болои видеотона бародаро. Полни метавонам тайёр кунам сурати болои видеотона ва бо дариҷа метавонам исправит кунам хатогиҳои каналотона. Яъне ки агар шумо дар ҳолате ки канал кушоден ва ягон хатогӣ дорад канали шумо, мабодо ошибка кардаги вақти создат кардан канал, яъне канал кушодантон ё ки дигар камбудиё дорад ва ман метавонам ира исправит кунам барои ҳар як 30 участнике ки мода спонсор мешавад бародаро. Ва бо дариҷа ман метавонам шуморо таъмин кунам ай музикаҳои без авторские правки, бо дили пар шумо метавонед истифода баред дар ҳар як видеотон. Фарқ надорад ки ӯ чӣ хел музика, яъне ки чӣ хел маводи аудитория ки бигем дар каналита ҳастай, ман ба падоби ҳамон аудиторията музикаҳое меёбам ки бигем дар видеоита сафадат мекунад бародаро. Метавонам бо музика без авторские прав шумо да таъмин кунам бародаро. Ва боз дариҷа ман метавонам ки яъне барои шуморо ҳар яктаи шуморо интро саршави каналтон байн фарқ надорад, интрои каналтона тайёр кунам бародаро. Ва ман метавонам сурати главни каналтон, яъне ки чӣ хеле ки шумо медонед бисёри ози ҳами камбуди шидестай ва ман сурати значоки аввали каналтона ва ӯе ки дар боло меса номи каналтона бародаро. Ман метавонам ки тичени як моҳ любой вид, любой мощности дизайн тайёр кунам ба компютер, пешниҳоди ҳар яктаи шумо кунам бародаро. ҳама 30 нафаре ки участвовать мекунем бародаро. Ба ҳамин хотир ман 30 барои чӣ интихоб кардам, на бисёр на кам, ба хотире ки ман то 30 нафара бародаро метавонам ки таъмин кунам ана ҳамин чизое ки ман гуфтаестам бародаро. Агар бисёри бачид камтар вақт дер мегзаре, яъне спонсорам дертар ҷамъ мешавад, ба ҳамин хотир ман то тичани 30 одама метавонам ки таъмин кунам ана ҳамин чизои гуфтагиба бародаро. Ва бо дариҷа плюс дора бародаро, мебинам кадоми шумо активнитарен, масалан мехоҳем ки бо ягон чизига ма плюс кунем, ҳатман фикри ақидаро хоҳиш мекунам бинависед дар комментария, барое ки ин барои мана бениҳоят муҳим аст ки мехоҳам мнение шумо одамое ки спонсор мешаванд бифаҳмам бародаро. Ва агар ягон ошибка бошад дар суханронии мо ё ки мо ягон чизе ки шумо мехоҳед масалан мо плюс кунем дар гивмон, агар мо гуфтагӣ набошем бародаро, шумо метавонед ки дар комментария ҳамин видео нависед ва мо обязательно мехонем ва
яъне ки вақте ки интихоб кардем 30 нафарои ки спонсор мешаванд дар мо обязательно як видеои дига мекунем ки мо уже аллакай 30 спонсор тайёр кардем ва гива кай сар метем бародаро. Ба ҳамин хотир хоҳиш мекунем видеоро дастгирӣ кунед максимално, поделитеся, лайк, фикрати дар комментария обязательно нависем бародаро. Ва чӣ қадаре ки шумо тезтар ҳаракат кардем ва ма ҳам қадар ҳаракат мекунем ки шуморо ҳама чизотонро ай каналотон таъмин кунем бародаро. фарқ надорад ки канали шумо дар кадом мавзӯъ, дар кадом состояние ва яъне ки таъминот кунем ба як тематика, яъне ки як маводе меқапем канали шуморо пеш мебарем бародаро ки далнешни ба ҳамо видеое ки бигем ин ҳози баъзеётон масалан мара канала нишон метен ки ака нигоҳ кунед чӣ хатогӣ дорад ва ма дар чанд видео гуфтагим хатогии каналотона ва боз ҳам даличкаотон ҷавоб додагим ва боз ҳам мегӯм ки бародаро ба як намуд тематика интихоб кунед каналотона биринчи мавзӯъ ки бардак мекунед каналотона. лучи биё ай мавзӯъ берун набурем бародаро ва кадоме ки мехоҳа инстаграм ма силкаш мондагия дар комментария метунед бидроен нависед ба инстаграм ва ё ки метунед ин рақамои ма дар ватсапи ма нависед личка хоҳиш мекунам бародаро илтимос мекунам бо илтимос занг назанем бародаро ба хотире ки ма занга ҷавоб наметам. шумо худтон дидесен ки ма чӣ қадар корбор пешравӣ кардеастам барои ҳар яктаи шумо ки кори шумо осон шавад бародаро. ба ҳамин хотир медонем фарқ надорад агар дошта боше ватсап ма имо истифода намебарам бародаро. илтимос навистен ҷавоб наметам ба хотире ки имо надорам ба дар сайтам. номере ки ҳаст дар сайти ма як додарда додагишам ӯ истифодаш бурдесам ма истифода намебарам имода бародаро. ватсап ҳаст, кадоме телеграм дорам метавонед ки дар телеграми мо масалан нависем ҳамин номерое ки мо дагим дами ҳам телеграм ҳастай ҳам ватсап ва инстаграми мо силкачкале ки гуфтам дар комментария закрепид мешавад бародаро. кадоме ки мехоҳад шанса ай даст натай хел шанса тогда мада нависен далечка суҳбат бекунем бародаро. так что удачи всем ждать дорам ҳамата.